салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. даври даҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якумро мухтасар шарҳ медиҳем. моро пайгир бошед. даври даҳуми бозиҳои лига якум хеле шадид сипарӣ шуд. ин навбат таҳаввулотҳое ба миён омад ки ногуфтанӣ. дастаи сарҳадчиро сараввал сарзаниш мекардем ва ҳамчун дастаи заифи чемпионат унвон медодем, чун онҳо дар таҳхонаи ҷадвал бо гулистон қарор доштанд. аммо баъди фосилаи на он қадар тӯлонӣ дар ниҳоят ин даста зуҳур кард ва дар даври даҳум аллакай ба мавқеъҳои миёнаи ҷадвал баромад. чизи дигар ин ки лигаи футболи тоҷикистон чанд рӯз пеш беҳтаринҳои моҳи июнро муайян карданд ва бевосита аз миёни ҳайати бозингарон ва ситоди мураббиёни кулли дастаҳои лига якум беҳтаринҳо аз дастаи ҳулбук интихоб гардиданд. дастаи мазкур феълан садрнишини ҷадвал аст ва дар 10 даври мусобиқа ягон маротиба шикаст надораду 7 бозии худро бо ғалаба паси сар кардааст. фақат дар оғози мусобиқа 3 маротиба бозиҳои худро мусовӣ намуданду халос. аз ин ро агар бо чунин сурат бозиҳои худро идома диҳанд, пас умед аст ки ин даста соли оянда дар лигаи олӣ қувваозмоӣ мекунад. тасаввур кунед дар 4 бозии моҳи июн дастаи мазкур ягон маротиба шикаст нахӯрдааст. ба ҳамин хотир дар изҳороти охири лигаи футболи тоҷикистон чунин омадааст: лигаи футболи тоҷикистон беҳтарин бозигар ва мураббии моҳи июн дар лигаи якуми тоҷикистонро муайян кард. ҳар ду ҷоизаҳо насиби намояндагони бошгоҳи ҳулбук гардиданд. ҳасан рустамов беҳтарин бозигар ва ҷурахон мирзоев бори дуюм дар ин мавсим беҳтарин мураббии моҳи июн дар лигаи якум дониста мешаванд. дар моҳи гузашта дастаи ҳулбук 4 бозӣ гузаронида дар ҳамааш пирӯзӣ ба даст овард ва пешсафи ягонаи ҷадвали мусобиқа бо 24 хол маҳсуб меёбад. ҷоизадорон аз ҷониби лигаи футболи кишвар бо мукофотпулӣ дар ҳаҷми 2000 сомонӣ қадрдонӣ мешаванд. чизи нигаронкунанда баъди даври даҳум ин мавқеъи дастаи моҳир аст ки чанд даври аввал ҳамчун садрнишини ҷадвал эътироф гардида буд. баъди гузораи 4 давр ҳаминак дастаи мазкур аз садри ҷадвал ба мавқеъи 4-ум фаромад ва эҳтимол аст ки ин мавқеъ боз коҳиш ёбад. ин ҳам дар ҳолест ки дастаи мазкур бозии охири худро муқобили панчер бо мағлубият паси сар кард. ҳоло панчер бо 4 ғалабаву 4 мусовӣ баъди ҳулбук мавқеъи дуюми ҷадвалро ихтиёр карданд ва дар баробари ҳулбук ин даста низ силсилаи бебохтои худро идома медиҳад. панчери балхӣ ҳамакнун имкон дорад мавқеъи мазкурро аз даст надиҳад, чун дар хазинаи худ 2 бозии мавқуфшудаи дигар дорад ва дар сурати боғалаба паси сар кардани рақобатҳои мазкур фосилаи имтиёзҳояш бо ҳулбук қариб ки баробар мешавад. бахтиёр ҳакимов дар лига якум мураббии сертаҷриба аст ва баъди истироҳати якмоҳа метавонад боз ҳам аз лиҳози тактикӣ ва кадрӣ ҳайати дастаро пурқувваттар намояд. хулас даври даҳум ба қавле дарҳам барҳамиҳои зиёдеро ба миён овард. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба натиҷаи бозиҳое ки кадом дастаро мағлуб кард. яке аз дастаҳои аз ҳисоби имкониятҳои иқтисодӣ нисбат ба дигар дастаҳои лига якум беҳтарак ин парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷанд аст ки имсол ба сафи дастаҳои мусобиқаи мазкур пайваст. аммо омори тими мазкур ба қавле дилхушкунанда нест. дар 9 бозии баргузор кардаи худ аллакай 5 маротиба мувоҷиҳи шикаст гардидааст ки ин албатта ба мавқеъи дастаи мазкур дар ҷадвал таъсири мусбат нахоҳад гузошт. албатта даври даҳум барои онҳо саҳлу сода баргузор намешуд, чун бо садрнишини ҷадвал дастаи ҳулбуки восе бозӣ доштанд. ҳулбуки восе бо рӯҳияи чемпионӣ рақобатҳои худро идома медиҳад ва дар сафар барои парвоз низ имконият надоданд. бозӣ хеле шадид сипарӣ мешуд. ҳарчанд мухлисони дастаи парвоз дар майдони хеле зиёд буданд, вале ин ба ҳолати равонии бозингарони ҳулбук ягон таъсири манфӣ нагузошт. шогирдони ҷурахон мирзоев бо ҳамон тактикаи хоси худ ки аз назди дарвозаи худ бо бозигузории андак таваккалкорона зуд ба ҳуҷум мегузаранд, бозиҳои худро бароҳ монданд ва ин тактика ба натиҷаи бозии онҳо таъсири мусбат расонид. хулас ин рақобатро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ва ҳозир имкон аст ки якҷо тамошо намоем. дидори дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷанд ва ҳулбуки восе дар шимоли кишвар дар хонаи парвоз баргузор шуд ва бо ғолибияти дастаи восегӣ хотима ёфт. ҳарчанд минбари майдон пур аз мухлисони дастаи парвоз буд, вале ин ба натиҷаи бозӣ ҳеҷ таъсире гузошта натавонист. ҳанӯз дар дақиқаи 18-уми бозӣ футболбози дастаи ҳулбук ҳасан рустамов ба кушодани ҳисоб даст ёфт ва соҳибони майдон баъди ҳамагӣ 7 дақиқа ба голи меҳмонон ҷавоб гардониданд. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт
ва дар қисмати дуюм дигар барои футболбозони дастаи Парвоз ягон имконияти голзанӣ ба миён наомад. Аз ин хотир дар дақиқаи 62 дидор Ҳасан Рустамов голи дуюмини дастаашро ба ҳадаф расонид ва ҳисобро 2-1 ба нафи дастаи Восагӣ кард. Ҳамин тавр дар дақиқаи 87 дидор футболбози дастаи Ҳулбуг Самариддин Расулов голи сеюми дастаи Ҳулбугро ба ҳадаф расонида ғолибияти дастаро таъмин сохт. Бо ҳамин ҳисоб дидори мазкур ба охир расид ва дастаи Ҳулбуг бо 24 имтиёз садрнишини ҷадвал боқӣ монд. бозиҳои дигари даври давуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл баргузор шуданд. Истаравшан дастаи Барқчиро дар майдони худаш бо ҳисоби 3-0 мағлуб кард ва чӣ гуна гуфтем Панҷшаҳри Балхӣ ин навбат низ силсилаи бебохтаи худро идома дода дастаи Моҳиро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. Гулистону Саройкамар як бозии хеле ҷаззобу диданиро баро монданд ва дар ниҳоят рақобат 3-0 бар нафи дастаи Саройкамари 5 хотима ёфт. дастаи Сарҳадчӣ баъди ба қавле ба худ омадан дар ниҳоят дастаи Душанбеи шаҳри Душанберо бо ҳисоби бузурги 6-1 шикаст дод. ҷадвали мусобиқа чӣ тавре ишора намудем баъди даври даҳум тағйиротҳои калон дорад. ба мавқеи дуюм баромадани Панҷшеру аз таҳхонаи ҷадвал раҳо шудани Сарҳадчӣ аз асоситарин тағйиротҳои даври мазкур мебошанд. Ҳулбуки Восай дар даври мусобиқа 24 имтиёз ба даст овард ва феълан садрнишини ҷадвали мусобиқа мебошад. Панҷшаҳри Балхӣ бо шикаст додани Моҳир шумораи имтиёзҳояшро ба 16 баробар карду ҷои дуюми ҷадвалро моли худ сохт. Истаравшан ҳамчун дастаи пурқувват дар майдони худ бидуни ягон мушкилӣ дастаи Барқчиро мувоҷиҳаи шикаст сохт ва бо ду бозии кам нисбати аксари дастаҳо 14 хол ҷамъоварӣ кардааст ва дар мавқеи сеюми ҷадвал қарор дорад. Моҳир низ дар қатори Истаравшан 14 хол дорад, вале таносуби голҳо ва бозиҳои рафту баргашт ин дастаро ба мавқеи чорум бурдааст. дастаи Сарҳадчӣ ки то даври қаблӣ дар мавқеи 11 яъне таҳхонаи ҷадвал қарор дошт, дар бозии охир Душанберо шикаст дод ва бо 8 имтиёз ба мавқеи 8-уми ҷадвал баромад. феълан дастаҳои Душанбеи Душанбе ва Гулистони шаҳри Гулистон ҳамчун аутсайдерони мусобиқа унвон дода мешаванд ва мавқеъҳои 11 ва 12-уми ҷадвалро ихтиёр карданд. бозиҳои даври 11 баъди як моҳи пурра баргузор хоҳанд шуд. 5 август дастаи Сарҳадчӣ дар майдони худ тими Шодмони Ҳисорро қабул мекунад ва Саройкамари 5 бошад дастаи Истаравшанро. тими Ориони Исфара дар майдони худ дастаи Панҷшаҳри Балхиро интизор аст. рӯзи 6 август дастаи Барчӣ дар майдони худ бо дастаи Душанбе рақобат хоҳад кард. бозии охирини даври 11 дар иҷрои дастаҳои Моҳири Ёвон ва Гулистони Гулистон сурат хоҳад гирифт. рӯйхати нишонзанҳои чемпионат баъди 10 даври мусобиқа ба таври зайл аст. футболбози дастаи Парвоз Муҳсин Рустамзода ҳоло ҳам бо 8 гол дар мавқеи аввали рӯйхат қарор дорад ва футболбози дигари Парвоз Дилшодбек Рустамзода бо 7 гол мавқеи дуюми рӯйхатро ишғол кардааст. футболбози дастаи Истаравшан Илҳом Баротов бошад ҳоло ҳам шумораи голҳояшро аз 6 зиёд накардааст ва бо ин мавқеи сеюми ҷадвалро ихтиёр намудааст. футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев бошад 5 гол дорад ва футболбози дигари дастаи Парвоз Ҷаҳонгир Алиев бо 4 гол мавқеи панҷумро ихтиёр кардааст. футболбози дигари дастаи Парвоз Далер Махатов бошад 4 гол задааст ва футболбози дастаи Шодмони Ҳисор Сорбон Ғоиб бошад бо 4 гол мавқеи ҳафтуми ҷадвалро моли худ сохтааст. футболбози дастаи Шодмон Сайҳомид Узбекзода бошад 4 гол ва футболбози дастаи Душанбе Шаҳир Норов бошад бо 4 гол мавқеи нуҳум ва футболбози дастаи Гулистон Беҷан Мирзозода бо 4 гол мавқеи даҳуми рӯйхатро моли худ карданд. ин шаҳри даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки Фирдавси Хурсан онро барои шумо шарҳу тавзеҳ дод. то барномаи дигар шоду пирӯз бимонед. хайр.